ассалому алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хотия, шаноки масири ширкати Атомӣ ва имрӯз мо дар бораи набори гидросияния гап мезанем. Дар комментария бисёр пурсидам, бале ин набор аз ширкати Атомӣ, аз Южная Корея ва шумо чӣ хел метавонед харидорӣ карда. Сайти Атомида регистратсия мешавед ва ҳар кас барои худаш метавона харидорӣ кунад. Ранге ки вақт бирса маҳсулоташа барои худтон мехаред. Нигоҳ кунед духтарако, набор чӣ дора, ҳозир ма шумода нишон медиҳам. Дар дуруни набори гидросияния аввалин дараҷа дӯстои азиз медроя анам хеле китобчаш диден, дар дуруи навистагӣ ай чӣ тайёр шудагӣ барои чи ҳама маҳсулото китобчаҳои худшона доранд. Ва дар инҷа дута чиза крем увлажняющий ва эссенсия ки тароват мебахшад рӯи шумора ва як гала вақта мебара. Арзиши ҳамин набор 350 сомония ва дар муддати 2 рӯз шумо дар дастрас мекунанд. Нигоҳ кунед, анам хеле эссенсия дора. Эссенсия яъне ки шумо метавонед ки ира ҳар саҳар пеш ай косметика кардан истифода баред ё ки шабона рӯи шумора эффекти лифтинг метиҳад. витамино қатъи доро ҳастад ки таровати бештар мебахшад пӯсти рӯи шумода. Ва инчунин дӯстои азиз, ана ин кремаш креми увлажняющий барои доғҳои майда, яъне доғҳои модарзод, не доғҳои майдача, пигментатсияҳо. ира шумо метавонед рӯзонарам истифода баред, шабонарам истифода баред. ман худам шабона истифода мебарам. Камакак розовый оттенок дорад ки рӯтона бо хушрӯ мекунад. вақте ки ҳар шаб истифода баред, саҳарда вақте пенкаи атомикати рӯтона мешавед, шумо аллакай дар сеюм рӯз эҳсос мекунед ки пӯсти рӯи шумо чӣ гуна ба тарафи хубӣ тағйир ёфтагӣ. дӯстони азиз, маҳсулотои ширкати Атомиро шумо метавонед худтон регистратсия шуда харидорӣ кунед. инчунин шумо метавонед ки дистрибутори ширкати Атомӣ шуда дар ширкати Атомӣ маблағ кор кунед. дӯстони азиз, барои маълумоти бештар дар бораи маҳсулотои ширкати Атомӣ ва кор дар ширкати Атомӣ шумо метавонед ки рақамҳои мода нависен, дар комментария нависен, мо шумода пурра мефаҳмонем. чӣ ки гуфтем, ширкати Атомӣ ин як интернет магазини глобалӣ ҳастад ки дар тамоми дунё фаъолият мекунад ва шумо метавонед аъзои ҳамин интернет магазин шуда барои худтон дилхоҳ маҳсулота дастрас кунед. Дастсавка даруни шаҳри Душанбе ройгонаи ширкат ҳамаша барои шумо мусоидат мекунад.